салом алайкум дӯстон, салом алайкум бародарон, салом алайкум ба кулли мардами тоҷик. Чӣ гуфтанем бародарҷоно, имрӯз мо як бениҳоят хабари хуш дорем, яъне авиакасаи оятҷон ба любой давлат шумо мехоҳем сафар кунем. Просто як бор ин ҳамин номерое ки мо ин ҳамҷада мемонем, дар ин ҳамин номерое як бор алё кунем, оятда билет бениҳоят арзон ва бо нархи дастрас. Агар айноми канали Коля Таҷик гап мезанем, иншааллоҳ скидкаи хуб. Просто шумо як занг задан билеттон оформим мекунам, мепартояд. Одами боварии хидмаи бисмиллоҳи раҳмонирраҳим, ягон гар фреб намекунад, дурӯғ намегӯяд. Сами главни бе ягон фреб, бе ягон дурӯғ, ҳамин бародарда ҳатман занг занед. Салом алайкум бародаро, салом алайкум ба кулли подписчикони канали Коля Таҷик. Аз ҳамат эҳтиромона хоҳиш мекунам ҳамин видеоро аввалиш падилица кунем, то дигар бародаронам бубинад чӣ хеле ки ваъдатон кардам, кадоме ки индивидуалитаи шахсое ки дар ҳақиқат маъюбанд, мо мерем проверка мекунем, коғазҳои духтар, гурӯҳи чандам, ҳамаша худ мо мебинем, мақсад баъд видеошонам мебурорем. Ҳамин духтаракон чанд солаи апаҷон? 3.5 сола. Чӣ касал дорад? Пароксия гуфта, на? Ёз дасташ кавуд шуд, айрӯи гира кардагиша, на? Ҳоли бо камтар сос шуд. Модарзодам хитол шуд, на? Бародарҷоно, шахсе ки мебинем дар рӯи экран, бобои ҳамин тифластаи моро бениҳоят занг зад, эҳтиромона хоҳиш кард ки биёин, мақсад ҳамин тифла мақсад як дастгирӣ кунанд. Шояд ягон бародаре пайдо шавад ки кӯмак кунад ҳамин кӯдак мақсад саҳат шаваю ба ватан баргарданд. Шумо чӣ гуфтани апаҷон, мақсад чанд кашид дар ҳамин азобаи кӯдак, чӣ азобо мекаши айрӯи кӯдак? Бениҳоят азоб кашидаги ҳамин хел ба дунё то ҳозирам. бениҳоят мушкилаи бародарҷоно, ҳамин ҳодисаро мегӯяд то ай пеш набинӣ, мақсад дард намекунӣ да ҳамон кора. Моро чанд боро ҳамин ака занг зад ки биё ака кор дорем, ака ҳамин хел буда акаҷон, правильно? Мақсад мо бисёр мардум моро мехоҳад фреб мекунам, боваршо намекунем. Ба ҳамин хотир на худам ака ваъдат кардам ки ака бекор шавам меом, ё ки шогирд мароӣ мекунам, ё ки худам меом, ина омадам акаҷон. Ай ҳама бародарҷоно эҳтиромона хоҳиш мекунем, кадоме метавонад 1 рубля, 1000 рубля, 100 рубля, 10 рубля ҳамин хоҳарак моро дастгирӣ кунем. Рӯзи ид мо ҳамин видеоро иншааллоҳ сар метем. Хай кӯмаки худтона дар ҳамин хоҳарак дарер надонем, мақсад тифли бегуноҳи 3.5 сола кӯдакай ина 3.5 сол шуд, модар мега ҳамин хел азоб даҳем, мақсад айдами ҳамин кӯдак. боварӣ дорум ки бародарҷоно ба 1 рубл, ба 10 рубли маву шумо ҳамин кӯдак иншааллоҳ саҳат мешавад, бо худованд савоб шавад, даҳвайнои мо да бар мегардонад иншааллоҳ. шумо ям чӣ гуфтанем ҳамчун бобои ҳамин кӯдак чӣ азобо мекаши акаҷон, ҳамаша бигӯед. Салом алайкум бародаро. ина ҳамин инсонро муроҷиат кардем ки акай кумронам омад, ин шогирдшам омад, ана хайта ҳамин масъалаи ҷарроҳӣ духтуро дар рашаста кардем, ина коғазош ҳамаш чияй ай 500,000 то 700,000 гуфтагиам, ана як этапшай гуфтагиам. хай моку хай мисол хай ҳозир бо ҳамин дастури хай шумо бо мисол як ташаккур кунем ку чӣ хел мешавад, чӣ хел намешавад, бо хай кори худованда. хай акаҷон ҳамин и ба нав гузаштага ина 28 июня умо ду коғазш ин 7300 сом, 5000 як врачи, як врача дромаданш 5265 рубл
ин як врачеш темболи Москва даем хтон медонем Una uş. Uş Ana. 7300 so'm. ина 7300 чек пекуш кати бародаро ташхиси дихтар мақсад ин апамон иҷо кор намекунад чӣ хеле ки мебинем ина мо чизои дуруға ба кала намегирем қабулам намекунем ай ҳамада эҳтиромона хоҳиш мекунем ҳамин хоҳарака дастгирӣ кунем шояд ба ёрдами мо боше мо ҳамин духтарак саъд мешавад ҳарак мешавад ҳамин набератон O nabiram. ин апамон духтаркун Farzandi kalonima. ин квартира хитон синимат O kvartira sinema. чанд сом квартира заметин 35000. 35000 ин шумо картаи хитон надорем Сбербанк. Не, Сбербанк ма надорам. надорем Не, на ма фақат регистрация кардам, кати духтарчам тамом. шумо чӣ акаҷон Man doğru kartı. барои ки мо картаи хидмона намемонем мақсад картаи ҳамон ё бемора ё наздикии бемора мемонем акаҷон агар карта дошта бошед ба ному фамилияи шумо чия Abdullayev Ravshan İbodoviç. абдуллоев равшан Ага. ибодович айҷои тоҷикистоне шумо Aynı oya şahit kızım. и барои чия акаҷони коро ки мақсад мардум дига фикр накунанд акаҷон мо чиста холисалилоҳ картаи хита мемонем ака мода суи касали мода дар кор нест ака қисарбала хонобод қисарбала хонобод зинда ва саломат худованд ҳаматона нигаҳдор боша хайри кардагитона ба даргоҳаш қабул гардонад аллоҳ нигаҳбонтон